дуруд мегӯем ба шумо тамошобинони азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. Инак чун ҳамешагӣ нашри навбатии барномаи сайёҳии варзиширо аз доираи як сайёҳати варзишӣ манзури шумо менамоем. мавсими сайёҳатҳои баҳорӣ оғоз шуд ва акнун доираи сафарҳои меҳмонону сайёҳони мамлакат барои сайёҳат ба тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ васеътар гардид. мо дар барномаи навбатӣ тасмим гирифтем то ба яке аз шаршараҳои мавсимии ноҳияи Варзоб равона шавем. биандагони азиз, инак пас аз тай кардани бештар аз 14 километр роҳ мо аз шаҳри Душанбе омадем ба деҳаи Арақшини ноҳияи Варзоб ва аз ҳамин ҷо сайри сайёҳии варзишии мо ба шаршараи Эшонбобо ки аз ин ҷо дар масофаи қариб 2 километр ҷойгир мебошад, ҳамроҳи як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат раҳсипор мешавем. Ногуфта намонад ки нашри навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии ватании Амиртур манзури шумо мегардад. Моро ҳамроҳ бошед. нуқтаи оғози сайёҳати варзишии пиёдагардии мо имрӯз болои деҳаи Арақшини ноҳияи Варзоб аст. ин ҷо дар масофаи начандон дур аз шаҳри Душанбе табиати кӯҳсор бо ҳавои софу муаттар ба назар хеле ҷозибадор менамояд. роҳбаладони мо Амир ва Баҳодур пеш аз оғози сайёҳати варзишии пиёдагардӣ сайёҳонро бо қоидаҳои бехатарӣ ошно карданд. онҳо зарурати эҳтиёткорӣ ҳангоми ҳаракат дар роҳҳои кӯҳиро шарҳ дода тавсия доданд ки ҳар кас бояд бо ҳушмандӣ қадам занад ва дар мавридҳои зарурӣ ба ҳамдигар кӯмак расонад, зеро роҳи мо асосан имрӯз сангзор мебошад. дар кӯҳистон на танҳо омодагии ҷисмонӣ, балки муттаҳидӣ ва эҳтироми қонунҳои табиат ҳам муҳим аст. пас аз гӯш додани дастурамал сайёҳон ба гирифтани лавозимоти зарурӣ пардохтанд. ҳамин тавр гурӯҳи мо ба роҳ баромад. фазои деҳаи Арақчин хеле орому дилнишин аст. аз деҳа роҳ моро ба самти кӯҳ мебурд ва ба зудӣ мо худро дар иҳотаи табиати зебову дилфиреб дарёфтем. дарёчаи шӯхе ки аз байни сангҳои хурду бузург мегузашт ба сафар шукӯҳи хоса мебахшид. обаш чунон соф буд ки ҳатто зераш дидани хурдтарин сангрезаҳо имкон дошт. ин дарёча мавсимӣ буда оби он аз шаршараи Эшонбобо сарчашма мегирад. обу ҳаво барои сайёҳати варзишӣ хеле софу мусоид буд. боди сабук бӯи баҳорро ба машом мерасонд. сафар дар аввали фасли баҳор сурат мегирифт ва табиат бо тамоми зебоии худ моро истиқбол мекард. дарахтон оҳиста оҳиста аз хоб бедор шуда ба муғҷа кардан ва баъзе ба гул кардан даромада буданд. ҳар ҷо гулҳои қоқӯ ва сиёҳгӯш ба назар мерасед ки фазоро бо накҳати нотакрори баҳорӣ ботароват мекарданд ва дар иҳотаи ин ҳама аксу наворҳои хотиравӣ гирифтан ногузир буд. ин минтақа таври роҳбалад ба мо гуфт чандин сол пеш дар натиҷаи сел кӯҳ фурӯ рехта ҳамин сангистонро ба вуҷуд овардааст. сайёҳон ҳар гоҳ дар тӯли роҳ истода аксу наворҳои хотиравӣ мегирифтанд. пас аз чанде пиёдаравӣ ин ҷо дар сояи дарахт истода нафас рост кардем ва дигар ҳамроҳонамонро ки саргарми аксу наворгирӣ шуда аз мо каме ақиб монда буданд интизор шудем.
табиати дараи Арақчин бо ҳар сангу ҷоҷо заминҳои сарсабз, дарёчаи сероб ва кӯҳҳои баландаш манзараи ғайриоддӣ, вале дар айни замон дилфиребу фараҳбахшро мемонд. ва ҳа, воқеан ягона унсуре ки ба ин ҳама зебоӣ халал мерасонд, қубурҳои оби дар замину осмон кашида шуда буданд. дар баъзе ҷойҳо моро мебоист аз болои дарёча гузарем. ин ҷо душвории хоси худро дошт ки бо кӯмак ва дастгирии ҳамдигар мо ин монеаҳоро паси сар мекардем. роҳи мо ки масофаи бештар аз 2 километрро дар бар мегирифт, бо ин сангистони ноҳамвор тӯл кашид. гоҳи сангҳо таҳти пои мо лағжида роҳи сайёҳатро пуршӯр мекарданд. аммо новобаста ба ин ҳама, тамошои табиати дилфиреби дараи Арақчин ки бо сангу дарёча ва гирду атрофи сарсабзу хуррам зебоии нотакрорашро намоиш медод, ба дил ҳаловат мебахшид. аз дур чашмомон ба шаршарае афтод ки бо ҷӯшу хуруш аз байни кӯҳҳои сангин бо шитоб ба поён равон буд. аммо ин зебоиро боз ҳам қубурҳои обгузаре ки аз шаршара то ба деҳа тӯл мекашиданд каме коста сохта буданд. бо вуҷуди ин мо кӯшиш мекардем то зебоии табииро бидуни таъсири сунъӣ бубинем ва наворбардорӣ намоем. садои об бо мусиқии табиат омехта фараҳи хосеро ба вуҷуд меовард. бисёриҳо фикр кардем ки шаршараи Эшонбобо ҳамин аст, лек роҳбаладон моро ба болотар роҳномоӣ карданд. ин ҷо бошад манзараи дилфиреби тамоман дигаре пеши назар кушода шуд. шаршараи Эшонбобо. дар ин ҷо мо каме истода дигаронро ки боз ҳам саргарми тамошою аксгирии шаршараи поёнӣ буданд интизор шудем. баробари расидани онҳо роҳбаладон моро ҳушдор доданд ки аз ин ҷо то назди шаршара роҳ кӯталу лағжонак мешавад. эҳтиёт кунем ва ба ҳамдигар кӯмак расонем. ин ҳушдорӣ бефоида нест, зеро роҳе ки ба шаршараи баланд мебурд воқеан пур аз сангрезаҳо ва кӯталиҳо буд. ҳар як қадам бояд бо эҳтиёткорӣ ва санҷишу устуворӣ гузошта мешуд. мо як бо ҳушёрӣ боло мебаромадем. роҳбаладон ва нафарони нисбатан таҷрибадор ба меҳмонону сайёҳони камтаҷриба дар ин гуна роҳҳо ёрмандӣ мекарданд. пас аз муддате ниҳоят ба шаршараи Эшонбобо расидем. воқеан ҳам ин манзара наметавонист дилҳоро тасхир насозад. дар байни кӯҳҳои сарбафалак аз баландии тақрибан 40-50 метр об бо валвала ба поён мерехт ва қатраҳои об мисли марворидҳои хурд ба гирду атроф пош мехӯрданд. аҷаб манзарае. ин танҳо як шаршара нест, балки силсилаи шаршараҳост ки ҳар яке аз дигаре сарчашма гирифта бо навбат оби софу мусаффои худро ба поён мерезад. танҳо вақте ки сайёҳ роҳро паси сар карда ба ин макон мерасад, бо шигифтзадагӣ мефаҳмад ки чӣ ганҷинаи табиӣ дар байни шахҳои баланд ва дарраҳои пурасрор пинҳон мондааст. мо ҳоло дар шаршараи Эшонбобои дараи Арақчин қарор дорем. оғози баҳор ки ҳаст, барфҳо ҳам об мешаванд ва оби чунин шаршараҳо ҳам зиёдтар мегардад. дар оянда мо кӯшиш мекунем ки хатсайрҳои сайёҳати варзишии худро мураккабтар ва рангоранг гардонда ба онҳо унсурҳои гастросайёҳӣ ва таърихиро низ ворид намоем. зеро сайёҳоне ҳастанд ки таъриху фарҳангро дӯст медоранд. ҳастанд нафароне ки чунин маконҳои зеборо меписанданд ва боз ҳастанд онҳое ки хоҳиши таҷриба кардани хӯрдани ҳар гуна хӯрокҳоро доранд. барои ҳамин мо кӯшиш мекунем ки дар ин мавсим сайёҳатҳои худро барои ҳар яке аз ин гурӯҳи сайёҳон мутобиқ созем. шаршараи Эшонбобо бо тамоми шукӯҳу зебоии худ ҳамагонро мафтуну шайдои худ сохта буд. садои шаршараҳо гӯё ноқили ҳикояе буданд. ҳикояе аз оби равон ки асрори кӯҳро бо худ меорад. ҳикояе аз сафари душвор ки ҳадафаш расидан ба гӯшаи зебои табиат буд.
و ما مسافران این راه حکایه این سفر را با دل و جان احساس می‌کردیم. هوا آنقدر سردمند بود که نفس گرفتن نیز با تراوت آب آمیخته می‌شد. امروز هوا خیلی خوب و مساعد است. ما در بلندی زیاد از 1600 متر از سطح برف در یک جای بسیار دیدنی و تماشاباب قرار داریم. در پس من طوری می‌بینید شرشره با نام ایشان بابا می‌باشد. آن در مسافه قریب 20 کیلومتر از شهر دوشنبه جایگیر است. واقعا هم ببینید که در پس من چقدر منظره زیبا و دلفریب می‌باشد. این شرشره تا آخر ماه می وجود دارد. پس از آن آبش خشک می‌شود. برای همین حالا که موسمش است بیایید تماشا کنید و حلاوت برید. سیاحت تا به اینجا نه چندان دشوار بود. باوری دارم که به شما هم این سیاحت پسند می‌آید. طبیعت چنان هنرمندانه این جای را آرا داده است که گویا آن را برای دوستداران سیاحت و طبیعت آماده کرده باشد. آب شرشره ایشان بابا از برف‌های بالای کوه منشأ گرفته با فرارسی گرمی‌های و پره آب شدن برف‌های کوهی جریان آب سست می‌گردد و بعدتر تماماً خشک می‌شود. این جذابیت و کم نظری شرشره را باز هم ارزشمندتر می‌سازد. یعنی هر نفری که امکان پیدا می‌کند تا در فصل بهار یا اول تابستان اینجا بیاید با یک جهان تأثیرات رنگین و خاطرمان برمیگردد. این سیاحت اولین من نیست در تاجیکستان. امروز من به خاطر دیدن این شرشره در خط سیر اشتراک داشتم. راهبرداران خیلی مسئولیت شناسند. این منطقه بسا زیبایی و نظررباست و من میخواستم باز به اینجا بیایم. این شرشره طوری گفتند چند مدت پس برف‌های بالای کوه پر آب میشوند و آن خشک میشود. از این جهت احساسی نادر است این که حالا شما امکان تماشای آن را دارید. در عموم همش به من پسند آمد. با گروه خوب امروز همراه هستم. آینده برای رفتن به دیگر مکان‌های زیبای تاجیکستان نقشه‌های زیاد دارم. هر یک سیاح این منظره را با چشم خود می‌بیند و هر یک آن را با احساسات گوناگون تجربه می‌کند. بعضی‌ها با ذوق و شوق بی اندازه عکس گرفته تلاش می‌کردند که هر یک گوشه این شکوه را در خاطره خود و در عکس و نوارها حفظ کنند. حتی آنهایی که تمام راه آرام بودند در اینجا با شوق و ذوق از تأثیرات خود نقل می‌کردند. بعضی‌ها شرشره را با یک رنگ و جلای مخصوص، بعضی دیگر با آب و هوای صاف و تازه وصف می‌نمودند. همه راضی بودند که اینجا واقعاً هم یک گوشه از بهشت است. Всегда замечательные места. Таджикистан потрясающая красивая страна. ҳамеша ба кадом хатсайре ки ҳамроҳ нашавам тоҷикистон бо табиати дилангезаш маро ба ҳайрат меорад ва ман хурсандам аз оне ки дар ин ҷой қарор дорам. шаршара, баҳор, ҳавои софу беғубор чунин хоҳиш дар дил ҷӯш мезанад ки бо дарёфти имконияти аввалин ба саёҳат равам. ба ман ин ҷо шаршараи баланд зиёд хуш омад. ҳарчанд ҷараёни сафар то ба ин ҷо хотирмон буд. оянда зиёд орзуи ба помир рафтанро дорам. غیر از این نقشه رفتن با کولی کلان، هفتگل، نورک و دیگر جایها را دارم. بعد از تماشای شرشره و گرفتن عکس و نوارهای بیشمار ما قرار دادیم که مدت نزد شرشره ایستاده استراحت کنیم. در یک کنج موافق آتش افروخته چای بالای علف گذاشتیم. هوای تازه، صدای آرام طبیعت و محیط دوستانه این لحظه ها را باز هم گواراتر می‌کردند. هنگام نوشیدن چای هر کس با تأسفات زیاد درباره سیاحت نقل می‌کرد. چنین می‌نمود که هر نفر از این سفر چیز بیشتری از تنها یک تماشا و یا عکس برداشتن گرفته است. این سفر کوتاه اما پر از حسیات برای هر کس یک تجربه بی‌نظیر بود. маротибаи дуюм аст ки барои кор ба тоҷикистон меоям ва дар ин муддат мафтуни зебоии ин сарзамини кӯҳҳо мегардам. лекин бояд бигӯям ки ин маротибаи омадан ба тоҷикистон таъссуроти бештаре бардошт кардам, зеро ба чунин маконҳои ҷаззобу дилписанд саёҳат кардам. аз баландии кӯҳҳо зебоии бештаре ба назар мерасад ва мехоҳед зиёдтар саёҳат карда дигар ҷойҳои пинҳонмондаи дилангезро монанди ин шаршара бубинед.
мардуми тоҷик хело меҳмоннавозанд, ҳаргоҳ омодаи кӯмак ва хушмуомила ҳастанд. хурсандам, ки дар ин хатсайр иштирок менамоям. обу ҳавои ин ҷо назар ба душанбе нисбатан салқин ва тоза аст. рӯз аллакай аз нисф гузашта буд. мо дубора бо эҳтиёткорӣ ва кӯмаки ҳамдигар бо роҳи омада бозгаштем. дар роҳ ҳар кадоми мо бо завқ ба атроф менигаристем ва медидем ҳанӯз боз манзараҳое ҳастанд, ки ҳангоми омадан ба онҳо диққат надода будем. гӯё ин сафари рафтан ва бозгашт ду саёҳати комилан гуногун буданд. ҳамаи мо медонистем, ин як сафари махсус буд, ки дар хотираҳои мо боқӣ хоҳад монд. мо на танҳо як макони зебои табиатро дидем, балки таҷрибаи саёҳати дастаҷамъӣ, ҳамкорию дӯстиро низ эҳсос кардем. ин саёҳат танҳо як рӯз давом кард, аммо эҳсосот ва таъссуроти он барои муддати тӯлонӣ бо мо боқӣ хоҳад монд. биёндагони азиз, умедворем, ки аз ҷараёни сафари мо ҳамроҳи як гурӯҳ сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат ба шашраи эшонбобои дараи арақшини ноҳияи Варзоб, ки дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии ватании Амиртур роҳандозӣ гардид, таъссуроти рангин ва хотирмон бардоштед. пайгири нашрҳои навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.